Салом алейкум аводуруи рэпи тоҷик ва эстрада. Салом алейкум мухлисои Ғарибо Рекордс, Қасим, Манчо, Акон МС. Я трек хондем дар канали Шава Тюбай. Таги 30,000 просмотр дора. Духтари Сабзинару. Байнами трек я чор мисаша живой мехонем, баъди я треки дигар насибу шама ка саждад мекунем. Ҳурмат мо акада канали Шава Тюб. Беа дастгирӣ кардестаи минам дорем 2018 соли наворатон муборак. Навигариёра испас қабул кунем. Se napišeme s Čumilom. Har shabu har roz didoram, khoham boshi doim kanoram, ba mo'i darozat manam oshiq, on chashmi tu shabha sitoram. Kelgin yonimga jonim sen qochma, seni sevgingdan men bo'lsa ochma, расшупай меня, люблю тебя я, без тебя тут жить мне никогда. Чашмони ту ҷоду духтари сабзинару, омара намефаҳмӣ гоҳ мехоҳӣ шавем дӯст. Чашмони ту ҷоду духтари сабзинару, омара намефаҳмӣ. Скоро бо баъди 11 трека ман 4 мисраша мехонам, 4 мисраша не балки нимша мехонам, баъди шумо пешкаш мекунем. Баъди трек меброяд духтари сабзинару ози хондагимон клипаш маразики пешкаш шумо мешава и гӯё духтари сабзинару ду мешава. Маромад ҷивои гӯш мекунем. Ғарибо Рекордс, Акон МС, Шава Тюбе, Қасим. Фақат гӯш кунем. Бигӯ чаро аз ман рафтӣ, хатоям чист? Куҷо рафтӣ? Танҳо мондӣ, он ёри навад кист? Муборак дарду ғам, табри дори маро месӯзонӣ. Хиёнат кардам боз, ин дили зори маро мегирёнӣ. Мисоли ту зебо, мисоли ту хуб рафту наёба ман. Танҳо аз дасти ту хостам ман об нӯшам дари дунё. Ин дили ман шабҳо бо ёдат гирёну налон. Ту бевафо ба ишқи поки ман надорӣ парво. Дар ин дунё ман дари ту касеро нахостам. Маро дарди маро гузошти рафти, мондаям танҳо. Сарбаланду хонобод бошем. Навигариёра аз тарафи Ғарибо Продакшн, Акон МС, Ғарибо Рекордс ки барои Ғарибо меҳнат кардестай қабул мекунем ва дастгирӣ мекунем. Сарбаланду хонобод бошем.